Ман дидим, ҳамиҷа видеоро нав партам, гуфтан, ҳамида чӣ шида, Тоҷикистон шуда. Ку бинависем фикротона. Нахо, мисол, як кӯдака бизанам, барои об бикушан, мисол, беҳади кори хуб нест да, мусулмонгарӣ нестай да. Яке, иншааллоҳ, ман фикр мекунам, ки ҳатман ҷазоша метаҳанд. Ира кияи, фарқ надор, раиси маҳалла кияи, чи яку, иншааллоҳ, кӯи ҷазоша мегире. Барои одама куштан ту нахо як ов наёвардад ё ки овардад, чӣ хеле шидаеми кор. Мусо, бизани, бикушем кӯдаки бечора, модар ина падар дар чи бефарзанд мондан, чи медонӣ, чи як мусибати сахтае. Съёмка кардиян, ҳозир ҳами ҳама ҷода биромадай. Нав дидим ам видеора. Ку подробно бигем, бо чӣ хешида, бо комментарияда бинависем фикротона. Ва иншааллоҳ, и бетараф намемонанд ира, и ҳатман и ҷазошои одаме ки када и кора, иншааллоҳ, ҷазоша мегира ба ёи кораш. И як одама куштани, Аллоҳ сабри ҷамил тия очаира, мисол, падарша боша, сабри ҷамилшон тия. Ҳамдардима борои вайҳо. Ассалому алайкум.